раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода дар якҷоягӣ бо масъулин аз мавзеъи бунёди аломати рамзии даромадгоҳи шаҳри Исфара боздид ба амал овард. бино ба иттилои сармеъмори шаҳр Абдумубин Фаттоев, аломати рамзии даромадгоҳ ба шаҳри Исфара дар шаҳраки Нурафшон дар чорраҳаи Исфара, Кӯчкак, Хуҷанд ва Исфара Нурафшон Конибодом аз масолиҳи оҳанӣ сохта мешавад. аз рӯи лоиҳа баландии иншоот 15 метрро ташкил медиҳад ва аз рамзи декоративии курраи замин бо харитаи Тоҷикистон ки қутраш ба 30 метр баробар аст иборат хоҳад буд. худи иншоотро 8 элементи секунҷаи сутун монанд ташкил медиҳад ки дар онҳо дар баландии 2.5 метр дар ҳалқаҳои оҳанин навиштаҷоти хуш омадед ва роҳи сафед бо ҳарфҳои зарҳалӣ насб карда хоҳад шуд. болотар аз навиштаҷоти мазкур панҷараи дорои нақшу нигори миллӣ насб карда мешавад ки аз санъати волои ҳунармандони Исфара бозгӯӣ хоҳад дошт. ҳамчунин чароғонкунии ороишии иншоот дар назар дошта шудааст. арзиши лоиҳавии иншооти мазкур 200 000 сомониро ташкил медиҳад.